Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мегабозор. Имрӯз рӯзи якшанбе 26 июл 2020 сол мо қарор дорем молбозор Регар, бозори Пахтабод. Имрӯз барои шумо фақат нарх нави буқаҳои сементал калони майдара навор карда ба шумо пешкаш мекунам. Курси имрӯза 1000 рубл 144 сомон баробар аст. Бародарони азиз, имрӯз бозор хеле обод аст. Буқаҳои сементал бехад бисёр даромадагӣ. Имрӯз барои шумо фақат навор мекунем буқаҳои калони майда, сементал, ангус. Ҳамат видеоро тамошо кунед. Видео маъқул боша якта лайк монед, дар канал меҳмон бошед, обуна шавед. Марҳамат тамошо кунед. Мо шумо якҷоя рафтаем. Мегабозор. Лучший обзор. Бародарони азиз, имрӯз бозор хеле обод аст. Бозорда сементалҳои калони майда бисёр дуромадагай. Имрӯз якта видео мекунем барои шумо фақат сементал. Ба хоҳиши бисёр каса имрӯз фақат як лав навор мегирем, фақат буқаҳои калони майда сементал. Бародарони азиз, ҳаракат мекунем имрӯз ай соҳиби буқа телефон номеша гирифта дар рӯи экран мемонем. Ба фикри ман ин видео ба шумо маъқул мешавад. Видео маъқул шава агар якта лайк монед, мо кора сар мекунем. Ина дӯстони азиз, дар инҷа дута буқаи калон мо навор мегирем, сар мекунем аями буқаҳо. На бародарони азиз, дута калон сементал савдо шудааст 44500 сом. На дуюмаш ҳар душ якҷоя 44500 савдо шудааст. 800 кило? Вайш камтар аст. Вайш, иш баланд аст. Я ҳоле бо боқи меш. Чӣ? Акай муфту. Ана бо якта сементал 15000 сомон мега, бозор 11500 сом нарх кардааст. 11500 бозор нарх кардааст, нархаш 15000 сомон. Ана иҷода бо 5 та сементал майда. Ана озу нархоша аниқ мекунем, соҳибша ёфта. Майда будааст. 5-6 моҳа ба фикр менам. Ана бародарони азиз, нархи ин сементалҳо 11000 сомонӣ. Бо арзон мешудааст. Номер телефон 65 617 617. Ана номаш Фирӯз будааст. Ана маъқул бошад, бо хона ба 20 дона будааст, занг зада савдо кунед. Номер телефон 65 617. Номаш Фирӯз будааст. Занг зада бо хона ба 20 дона будааст, савдо кунед. Адрес Қаратоғ. Ҳамун Регар Қаратоғ, Регар Турсунзода Қаратоғ адресош. 12. Бо якта сементал. Ака бу нечи қилишяпти? 14000 сомон мега. 22. Ҳар душа якҷоя 14000 сомонӣ будааст, ҳар душа якҷоя 23000 сомон бозор нарх кардааст. Дута иҷода. Ина ҳар душа ифрати ина 23000 сомон ҳар душа якҷоя нарх кардааст бозор. Нархаш 14000 сомонӣ. Ана дӯстон азиз, имрӯз хеле сементало бисёр даромадага, ина иҷода бо иҷода аст. Ина 18000 сомон мега, бозор 16500 сом нарх кардааст. Ай як сола гузаштагӣ будааст. Сементал шохдор 18000 сомон мега, бозор 16500 сом нарх кардааст. Бо якта сементал қачаи майдатариш 12000 сомон мега, бозор 10000 сомон нарх кардааст. Бо хона ба 4та будааст, ҳам хеле тарозу ба кашидааст. 375 кило живой вес бор кардааст. 931 25 31 23. Ана сементалҳои бақоӣ будааст. Регар бақоӣ. Бо якта сементал 18000 сомон бо арзон мешавад. Бозор бирон нарх қилдик? Yo'q, боз bittasini 16800 sotdik. Якта мехелиша 16800 сом бо фурӯхтааст. Ина 18000 сомон мега, бо арзон мешавад. Ана номер телефон барои занг задан ба 934 18 18 78 78 68 68. Занг зада агар даркор боша. Бо хонада 5 та 6 та. 5 6 та бо хонада будааст. Ана дӯстон азиз, иҷода 4 та сементал як кас будааст, ҳамаш 18000 сомонӣ. Ина якташ фарбе 18000 сомонӣ мега, бо арзон мешавад. Ина дуюмаш Sentyabr oxirigacha bo'lsa shuni. Ина иҷода бо дута хонада бо 5 та шохдор шад. Хеле ҳам. Ҳамаш 18000 сомонӣ будааст, якташа 16800 сом фурӯхтааст. Ина соҳибаш бу томон, ина соҳибаш номер телефона мемонем, занг зада даркор боша савдо мекунем. Бо хонада 4-5 та дошта. Ина хонада бо ҳам хеле шохдорш 4-5 та дошта. Адрес Регар Яхшиобод будааст. Бо якта бақаи сементал дусола 26000 сомон меган. Бозор 21 сомон нарх кардааст, надодааст, нархаш 26000 сомон. Ана дӯстон азиз, бо якта бақаи калон нархаш 27000 сомон, бозор 21000 сомон нарх кардааст. Бақаи калон ина бинед, хеле калон. Ана бо як теҷара симентал 18 000 сомон мегӯянд. Фарбе 18 000 сомон бо арзон мешавад. Дӯстон азиз, Голштейн 19 000 сомон. Инаш 18 000 сомон мегӯянд. Инаш 18 000 сомон, инаш 19 000 сомон. Kimni moli bu? Abdusamad. Kattaligidan bular rosa yuborishdi. 28. Ana инаш хова 28 000 сомон мегӯянд. Буқаи калон, фарбе. Иҷода дута ангус, қашай ангус туромадаги будааст. Ҳар душа якчоя 25 000 сомон мегӯяд. Бозор 10 500 сомон нарх кардааст. Ай яксола гузаштаги будааст. 10 500 бозор нарх кардааст. Ҳар душа якчоя 25 000 сомон мегӯяд. Бо якта симентал бели голов 16 000 сомон. Бозор 14 000 сомон нарх кардааст. Фарбе бехазур. Ина бо якта симентал 13 000 сомон. Бозор 11 000 сомон нарх кардааст. 13 мега бозор 11 кардааст. Ана дӯстони азиз, бо иҷода дута симентал белиголов савдо шуда живой вес. Ана ҳар ду савдо шуда живой вес хати 26 сомонӣ. Иҷода бо якта симентал 15 000 сомон мега, бозор 13 500 сом нарх кардааст. 15 мега, бозор 13,5 кардааст.